Салом алейкум дӯстони азиз. Инҷа мо омадем Leroy Merlin палас хари омадем. Бинед чиқаби бир калон чанд намудош агӯем. Мо выбират кардем муҷаддад духтаистай ози лавоша аверлок завистай бихоҳад шава баъд мегирем мерем. наёр биден 650 рубл. вообще арзони хушрӯ барои ваннара ку ягон таба бинам. инҷа Нодир иди сюда, ин тараф кухниё бинед. Нодир ҷон, Нодир ҷон, пеша чашм биё, инҷа биё. Да инам хеле паласои бисёр нағз мебинам ман. неки размери калон набудай ба ӯ хонаи мо 6 ба чандай. як 4 ба як 1220 рубл меш. чех шру так меш 500 чанд рубл, 540 рубл. ҳозир барои ваннаи комнатара як размерни вай дар корда. ба фикрам ки 1.5 ба 1.5 боша мешава. аз як комнатада таги 16000 рубл шид. як комната ҳамун зал ноҷош дори аст. аз як бор рафта бинам ку нарху навои вайора пардора. Кухни меди? Это что? Дед Мороз? Да? Это шарик красный, да? хадихтарози отай пардора бинам боку. кухнира бинен чиқи хушрӯ. кухни мечта каждый хозяйки. Похож. дӯстони азиз, чиқале ки мебинен мо хона омадем. парда гирифтам хе барои зала. беҳад пардаои хушрӯ. ғавса каки хушрӯан комбалхи ғавсай. намеруша, гӯем намедава. тканаш аҷоибот хушрӯ. на пеш нишонтон тиём. ҳам хеле сраза оварда кашол карда мондам. камтар дарозтар буд. баландии ҳамин ваймон 250 ҳай и 280 ки буд. 25 сантиметрша буридам. бо ҳоли тағаш мекунам хушрӯ мешава. озираш хай ҳамхе кашида мондам. озираш ҳамхе кашида мондам хай иншоаллоҳ тағаш мекунам баъд вақтам шава. даиҷа пардаи роз вигирифтагӣ будам. вай бараш 1.45 ки буд. майда буд. вай да кухни кашол кардам. иёра даиҷа ҳамхел паласам гирифтем. ҳамхел паласи инамин свет. ҳоли иншоаллоҳ даромтур мебинем баъд полни. ҳамин зала дарозиш 66 ҳамхеле ба фикрам. полни палас гирифтем. паҳмиш 3.5 дарози ҳамин хона ҳамин зал 6 метр 66 сантиметр. беҳад калон. паласам таги 16000 шид. қати аверлоку ҳамаш. пардоя да 3500 гирифтам духтаро. инам хеле свет маъқулам шид. хай бош шумо фикратонро нависен дар комментария. ҳоли иншоаллоҳ мошина бигирам баъд таҳ мекунам. ҳам лавои турма ҳам лавои вая. ини пардама дидам ки хеле намеруша. тканаш безеб нестай ки ishtobosh буромада иста. ҳамин хеле буридаму кашолаш кардам. баъд вақтам кишид. мошина ки гирифтам ё ки ҳамун зиётиша хеле банд мекунам ранги тасма карда ё ки так декоративни подушко ҳастан ку 45 ба 45 ё ки майдатар агар шава мекунам си ба си. ва зебаки хушрӯ да болои диван мемонем. инамин бад пардаои хардагии мо хай духтаро. инаи палас нами хали свети вай гирифтам. кӯдакҳои майда дорем хай гуфтан ҳамеша ягон сока мерезонанд, ягон
гӯем ҳардам бироварда шуданаш қинай ҳам хеле свет гирифтам, боз светлитараш будак, не ки мада ҳамеш маъқул шуд. Хеле ғавсаки хушрӯай, хеле вайш кавралин номаш гӯем. Як квадратша 620 рубл гирифтем. Инам хеле духтаро хай да комнатаи кӯдакорам гирифтем, якта тёмна сери гирифтем. Полни небу ними комнаташонам, пеши диваншон, пеши кроваткашону пеши аму вайшон. Телевизор ҷои тамошошон, хада бисёр вақт дами зал кӯдако бозӣ мекунанд. Мультикам тамошо кунад да телефон дами пеши май бачам. Агар да у хона тамошо кунанам, да вай даму пеши гӯям аму телевизор мешинанд. ҳозираша хай амуқа гирифтем. Иншоалло агар ки оянда дастмон расид, якта калони хушрӯ мегирем барои комнатаи кӯдакорама. Баъд ва як кухнида мегзаронем. Размериш кухнида туғри мегира. Инам хел ай таҳти ами парда нигоҳ кунӣ, хеле ранги иксаки вай дора, майда дора, подсвети ами паласай. Набина ай дори кам малумай, ранги комбалхай пардо. духтаро дар ҷа ай сайти любими василёк посилкаи мо омада расид. ҳозир распаковка карда мебинем. И дафъа чӣ заказ кардам? Бисёр чизои заказ кардагим барои амин дугонаомай, падаркам бо яхелаш ҳамихел. Бисёр вақт заказ мекунам, бо хоҳиш мекунам духтаро ами дугонаом ёру дӯсто даже подписчиком апаҷон мо заказ карда наметонем, биё ба маро роӣ ку бо бахта вай мекунӣ заказ мекунӣ шумо метонем гуфта. Ами сайт электронни поштата бидонӣ, логин паролша бидонӣ метонӣ. Баъд кадоме ки бо хоҳиши заказ кардан дорад, дар амин ютуб зане чӣ хел заказ карданша 1001 видеош мебирояд духтаро, видеоурок мебирояд, чӣ хел кардан дар кор, чӣ хел логин паролта задан дар кор гӯем, чӣ кор кардан дар кор, заказ карданаш ҳамаша нишон додагиай. Профессионал нагӯем да. Барои ми кадоми хоҳишманда даромада ай ютуб бинем. Дар уҷа ҳамин электронни почта логин парол дар кор меша. Ба ҳамуҷа вақте ки заказатон ҳамаша дар корзина дохтем, мегзарем дар корзина поёнашта адресу ҳамин хали чизотонро менависену способ доставкиша вибират мекунем. Почта кати ёки здек кати ҳамаша хитон вибират мекунену баъд оплаташа ёки банковски карта ёки на шот да ҳамин халиша хитон вибират мекунем. Оформид заказ мекунем. Қин нестай духтаро. Инеқа вай ма заказ кардам сачоқакҳои хушрӯ, полотенсо ҳам хали заказ кардам. Калону майда бо майдатар. Ино хай падаркаян. Дар инҷа бо ҳам хел ласинаки хонапӯшак заказ кардам барои хидма. Тенкаки хушрӯай. Ин сачоқҳои десен комплект ё иншоаллоҳ дар ниятам аста як ҷо рафтан мебарам. Баъд мебинем хитон иншоаллоҳ. Дар инҷа боз наскича заказ кардам барои Нозияву Нодирҷона. нархи сачоқҳо духтаро ай 300 чанд, калониш 300 чанд ай ҳол бо ман накладои нишон метиём. Средни мобайингиш гӯем 150 ай, майдакиш 91 ай ё 98 рубл ай духтаро. Қа қимат нестай. Производствоаш Туркменистан духтаро. Баъд наскича заказ кардам барои Нозияву Нодирҷона. Намхел 186 185 ҳамхел нархоша бо дар охири видео нишон метиҳем, дар охири ами вай накладное нишон метиҳем, мебинем 200 чанди ай амин упаковкаш. Дар инҷа дута простина резинки қатъи навлӯшкоҳошон трикотажни заказ кардам. Беҳад удобни чизай духтаро. Инами кӯдаки майда я оби даҳанаш мереза, я мепартоя. Амин Абдуллоҷон бисёр оби даҳанаш мерехтагӣ шидай, баъд мепартоя бисёр кӯдаки майда чӣ хелай охе. Ҳамин хел алиш карда меистам тесте духтаро. Дута буд бо дутаи дигар заказ кардам. Инош ҳамин хел навлӯшкоҳошон кати бо навлӯшкоҳошон вай доштиян. Замок доштиян навлӯшкоҳош духтаро. Баъд ҳамин хел нозияда якта камизон заказ кардам. Начоси ғавс надора, удобни нағзай барои саҳар мехезони садик мепӯшони рой мекунӣ чӣ хеле удобни мепӯшониша сразу курткаву чиё ғавсша мепӯшони рой мекуниша. Духтаро ҳам хеле нозияра садик нав дадаша овард пӯшондумша. Беҳад удобни нағз камтарак хай кушодакай мешава. Сизапас ҳум гуфти ҳамон рӯзҳо чанқа мепӯша. Ами саҳар кӯдакай хоб мехезони хобулуд чӣ хелай.
пушонди, курткаша пушонди, сараш доди рафт. Инам хеле духтаро ҳамин буд заказҳои имрӯзаи мо. Инҷа бо якта вай заказ кардам барои духтари дугонама. Инам хеле костюм аин барои Нозия Нодирҷона заказ карда будам. Инам хеле свеча заказ кардам. Нархи 1020 рублай духтаро. Нархиш даёдум мондай. Ва ёша уқа азёд намедонам. Ҳоли бо накладной нишон метем мебинен. Ин начос дора ғавсаки хушрӯай духтарои. Ира қати ягон безрукавка пӯшидан вай пӯшидан нағзай. Хиёл мекунам айтаги пуховик пӯшидан кӯдак айтаги нами курткаҳои зимнишон пӯшидан камтар кӯдак гарми бад мешава. Хиёл мекунам арақ мекуна. Оли инои хичона ягон бор напӯшондамшон олида гӯем таги курткаҳои ғавсшон амин ягон чизи вай мепӯшонам. Ягон калготкия ягон чизои ами вадаласкоҳои уқа начосдор набошанда чтобы кӯдак гарм шуда арақ накуна. И барои нами баҳор чи хеле ахча тоқа пӯшида баромадан нағзай. Байнаи датаи дига сачоқча бо барои ами дастпок куна кӯдакода. Инам хел кӯдак майдай фақат дар пеши ами раковина кашол карда мемонам алиш карда меистам. Тез вай тар мекунан ёки меғалтонан бо даҷош наошам хеле тозаша кашол мекунам хушрӯай. Нархҳои ёшам дар ҳамин накладной ҳоли худоқоҳад нишон метем мебинен ҳамаша. Ино ҳамашон производстваш Туркменистан духтаро. Инами хел кадоми хоҳишманд боша духтаро силкаша дар якум комментария мемонам закрепит мекунам даромада заказ кунен. Ҳама чизои рӯзгор ҳастай гӯем ба нархи дастрас. качествои нағз кати духтаро. ҳамин буд закази имрӯзаи мо духтаро. Пеши бо ҳамаша нишон метиём качествоша бинен. Инам хел наскичо беҳад хушрӯак маъқул шид. кӯдакҳом хел ҳар ранга мепӯшанд. Садидаки амин ҳар рӯз ки мераванд часта дар кор меша. дар уҷам бо дупари мемонам яке дар берун тар мекунанд гуфта намеша об мерезонанд яке бо ҳар саҳар гӯем тозааки гӯем вайшон пӯшонда равон мекунам. ҳам хел бисёртар боша нағзтарай. инам хел накладной духтаро бинен нарх навоша ҳамаш навистагия аякчет хушрӯ нишон метиёма. бинен хай кадомеда ки дар кор боша марҳамат даромада заказ кунен. силкаша дар якум комментария закрепит мекунам дар описани видеоам мемонам духтаро. ҳамин сайта ман бисёр барои ҳамин пастелни бельё ҳам хеле чизош нағз мебинам ки качествош зурай. ҳам прости на резинкию ҳоли иншоалло бо заказ гирифтагиём айнаи костюмои трёхнитка заказ гирифтагиём. ина духтаро бинен чӣ хел хушрӯак ҷамака гираки хушрӯ ҳар тараф намерава. комплект шид қати краваткаи Абдуллоҷонам айрам амқа звёздочкаай ира амин нав Абдуллоҷон таваллуд шудаги буд ҳамон вақт заказ кардаги будам. подсвети ҳамон гло гӯем инам звёздочка ам хеле бахмонам заказ кардам. качествоаш нағзе трикотажния духтаро. боли заказ шудагия и дафъа пастелни бельёву курпаву болишту баъд ами чӣ хеле ки гуфтам костюмои детский трёхнитка заказ шудагия. иншоалло заказ мекунам. шумоам даромада ба силка заказ кунен. чӣ хеле заказ карданаша дар интернет занен. чӣ хеле ки гуфтам видео бисёре дар ютуб ёд мегирен ҳатман духтаро. электрони поштара агар ки нафаҳмед шаваротона гӯен ёдтон тиян ёки ҳамин ёрдамтон тияндад ҳамин туғри кардани ҳамин чиз. хел хай камтарак олира стирка карда утук карда баъд хушрӯ карда мекашам. баъд ҳозирам хел кашидам ки нишонтон тиям. навлочкаҳош камтар кушодии вай будааст хушрӯак будааст ва болиштои камтар калонтара болиштои майдатар ки ҳастай барои ами камтар безеб шудагия набошад. хушрӯ качествоаш нағз маъқул шид духтаро.
инам хел Абдуллоҷонам ам хел ваиш бодикчаш ам хел звёздочка ба цвети ваё простиномон. инам хел духтаро, раҳмат барои тамошоотон, ки видеои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Чанд рӯз шид меҳмон доштум духтаро. Иншоалло видео ака мебароя оста оста. Меҳмоном ам хел дум ба дум. успети видео кардан накардам, монтаж кардану партофтан. Ака оста оста камтар вақтам гӯем бисёртар шид. Иншоалло видеоро ята ята мепартом да канал. инам хел духтаро. Духтаро даҷа мехоҳам камтарак грибӣ жарид кунам. Намедонам чӣ хеле жарид кунам. Пиёза нағзда мебинам ма чатоқа мехоҳам жарид кунам. ози шушта тоза карда майда мекунам. Да ҳами сковородка камтарак рӯған рехта жарид мекунам. иншоалло бо мо бошед дар давоми видео. хай мебинем ҳамқа овозои ма гирифтагия ба зур гап задистам. инам хел грибиёи сафеди вая нағз медонам хел грибиёя. духтаро ози яку грибиёро меандозем ам хел рӯғани гармда меандозем. ай интернет рецептта дидам. ба ҳамун рецептка дестам да дастам Абдуллоҷонай. ҳамеша крупни резашон кардам. вале бо ним пакетиш монд. испарид меша хела объёмшон майда меша. ҳамқа ма грибия худам нав мебинам ки ба дараҷаш нав мебинам. намерасем ша жарид шава як тарафаш бо дигар тарафа мегардонем. духтаро инам хел грибиёи мо тайёр шид. бинен чӣ хел аппетитния. афсус ки зелин надоштам. даболош камтарак зелин майда мекардам ва пише бо зур мешид. ам хел я сковородка буд кама как шид. али ваёша маъқул монкиша мазаша чашемоли ба маза ки боша рангаш ки ба маза бо саҳар баъди завтрака тайёр мекунам. инам хел хай кадоми хурдаиса боша иштиёи таом ба мо низ ҳамчунин. инам хел барои перекус ака тайёр кардам. абед кардагӣ будем мо. ина барои перекус тайёр кардам. ам хел гуфтам грибиё напусам бо оли қай дигаш мондагия саҳарда иншоалло тайёрш мекунам. чӣ хеле ки диден аввал дар рӯғани гарми ҷӯшон меандозен. майдаи бачон мекунен. жаридшон мекунем. баъд намаку камтарак сливочный масло ма дар охир андохтам. баъд плитая киштам. ам хел бардоштам ба мазаки вайшид. камтар красный перец кардам ша. духтаро дар ҷа камтарак бор заказ кардаги будам. ин дафъа овқа бисёр заказ накардам. ҳамин яда линейка размерои калону баъд жемпурои ғавз. бисёр хоҳиш карда буданд ки ҳамин жемпурои ғавз барои таги ними курткаҳо пӯштан дар зимистон гармака ки хушрӯ мегира. ҳамино заказ кунену баъд безрукавка бисёр ҳамин ай свети хакиша овардаги будам. беҳад бисёр пурсидаги буданд духтаро. барои ҳамин заказ кардам бо як линейкаи дига. бо ҳамин хел оз мебинем як ҷоя чӣ заказ кардам рости гап намедонам. бисёр чизое ки ҳамин хоҳиш кардан ҳамора заказ кардам. айнаё заказ ҳамин безрукавкаҳо бисёр пурсидану баъд ҳамин платьёи дарози зимистона ҳамин айзону поён гуфтам боша хеба замина он набоша. ҳамин айзону ҳамин як ваҷа як ним ваҷа поён боша ки дар барф чӣ хеле чизи дароза пӯшидан камтар неудобниай. ҳамин хел размерои ҳамин куртаҳои заказ кардагим ҳоли нишонтон метиҳам. 42-48 духтаро. инаи ҷинсовкаҳоям бисёр хоҳиш кардам бо заказ кардам барои тирамоҳ баҳор нағзай айём. размерош ҳастай духтаро. кадомида дар кор боша дар ватсап нависен. баъд безрукавкаҳорам размерои ҳамин 42 46 48 50 ҳамин хел гӯем размерои вая хадавой гӯем. вай дафъам овардагӣ будам. бисёри до нарасид. инаи хеле бурукчаҳои начост ор заказ кардам духтаро барои зимистона.
ҷойнамоз дидем беҳад маъқул шид духтаро. Чанд каста сураташо рӯй кардам. беҳад нағзе бо духтаро гуфтан заказ ки моро ҳам мегирем. бруки ҷинс гуфтем хоҳиши заказ кардан дошта бошем дар комментария нависем духтаро. Я чанда заказ додагиам иншоаллоҳ мебинам ай таги амин бо мебинем платьяку ай таги амин ва ёи пуштан тунику чи хел маъқул ки шава иншоаллоҳ рӯй мекунем пушта расиятам нестай. Инам жемпро гуфтам духтаро платья жемпр бай хеле рюкзак духтаро заказ кардам барои хидмат барои кунама зимистон намин расветкаша заказ кардам беҳад ғавсақи хушиш духтаро нависен заказ аҷибот маъқул шид барои фурӯш ва ё озираша хаямида дона заказ кардам барои начосто беҳад аҷибот кожаш ранги намедонам не гӯем кожа буданаш вай не гӯем вай да латта буданаш чӣ материале аст ки аҷоибот ба зебай оба намегира ҳамихел намедара гӯем ба қарибида хеле аҷоибот материалаш чӣ хеле аста ки ба қуввати хушрӯ метова вай не хеле ата ҷойнамоз рӯй кардиян падарка ама апашкаем ки да Турсияй намхел ҷойнамози хушрӯ рӯй кардиян иншоаллоҳ намозхона дарахшон дуо мекунем бо дар раҳ иншоаллоҳ аин ҷойнамозо заказ кардагиам кадоме хоҳишманд боша дар вайм нависен дар ватсапам шумодам мемонам ин ҷойнамоз дидам беҳад ростигап маъқул шид качествоаш хушрӯ ҳам нархшам дастрас заказ кардам бад набоша дар ният ҷойнамоз заказ кардан набуд вақте ки ина рӯй кардам беҳад маъқул шид вай нехел тройкаҳои размерои калон духтаро и ай размераш ай 52 то 60 ай 52 то 60 нархи и тройкаҳо ина дар замин парофтагим ёро оли да маникен нишон метим дарвоза айзону я ваҷаб поёнай нархи тройкаҳо 2700 ай 52 58 60 то 60 ай духтаро айнаи жемпро размерошон бинен чӣ хел хушрӯ 42 48 ай иё айё размеро калон набудай афсӯс нархи ё 1500 духтаро нархи дастрас кадомида маъқул боша марҳамат нависен ҳамида расветкаша заказ кардам духтаро ҳозираша намихел ма ки дар хона мефурӯшам гӯем чӣ хелай квартира ҷо камтар ки ҳастай барои ҳамин бисёр заказ намекунам иноша мефурӯшам бо закази нав метам бо мефурӯшам бо ам хеле мегӯм бисёр дар хона ҷамъ нашава ки ҷогир мешава ина ай пеши бинен чӣ хел хушрӯай жемприяй инам хеле расветкора бисёр пурсидагӣ буден марҳамат заказ кунед кадомида дар кор боша дӯстони азиз марҳамат кадомида ки чизе маъқул шуда боша метавонед дар номерои мо нависен доставкаи мо ба ҳама шаҳрҳои Россия ҳастай аи рюкзакҳоам падзаказ метавонед заказ кунед меёрем иншоаллоҳ тройкаҳорам ози суратоша ҳамаша мемонам марҳамат аин тройкаҳоам ҳастай ай размери 52 то 60 инаи бруко айнаи дувойкаам ҳастай то 60 ай 52 айнаи ҳастай инаи жемпракҳои ғавсаке ки нишон додам духтаро баъд комплектҳои омериса бисёр мепурсен ҳар ҳафта мо 10 15 отправка мекунем шукри худо хушрӯ мегиран хирсанданд клиентомон марҳамат кадомида дар кор боша дар номерои мо нависен доставкаи мо фақат ба дуруни Россия ҳама шаҳрҳои Россияда доставка мекунем хайр дӯстони азиз то видеои оянда худоёру мададгори ҳар яки мо ва шумо бошад.